мегӯянд имконопазирӣ имконпазир аст. таҳти ин шиёр оғоз мекунем барномаи имрӯзаро. ва дар рафти барнома мегӯем ки барои чӣ ин сухан садо дод. салому алейкум бародаро, дӯстон. Ман Суҳроб Ғафуров, чемпиони ҷаҳон оид ба намуди бадансозӣ боди классик. Хеле душвор буд, хеле азоб кашидам дар ҳамин намуди бадансозӣ. хӯрокҳои варзишӣ, диетаи сахт доштам. саҳару бега тамрин доштам ки ба ҳамин қуллаи мурод барасам. орзуи ҳам ҳамин буд, ба ҳамун орзуам расидам. табрик мекунем шуморо бо ин як раҳмат. дастоварди хеле шаҳрҷон саломат бошед. ки омадем ба ин толори навбуниёдам мегӯем агар хато намекунем. Навбуниёд. Толори Парисо. чӣ машқҳоро мегузарем дар як? ҳамин рӯз машқи омӯзишӣ мегзарем. нафарое ки ба ҳамин толори варзиш намуди бадансозӣ мераванд, машқи тамрини ихтирои аввал сар мекунанд. ҳатман як ҳафтаи аввал машқи омӯзишӣ бояд гузаранд. ҳар як мушаки баданда ки бадан тайёр шавад. баъде ки як ҳафта машқ баъд метавонанд ки ҳар як мушаки бадана тақсим кунад. қафаси сина, сари шона, зери бағал. нафарое ки агар хоҳанд ки вазн партоянд, вазн кам кунанд, тақрибан 15-20 дақиқа бояд хуб гарм кунанд, омода шаванд. хай нафарое ки агар хоҳанд ки вазн гиранд, уно зиёда 5-6 дақиқа зиёд дар кор нест ки бадан гарм шавад. 10 дақиқа бояд кор кунем ки хуб бадан гарм шавад, чарбисӯзӣ зиёдтар шавад. хоб камтар мехезем, кор мекунем. айҷо росто ки инда камтар нагрузка зиёд мешавад, калория бисёртар месӯзад. оринҷоро монда хел миён хам кор мекунем. вақте миён хам шид, камтар корпуси миён кор кунад ки шикамда, паҳлӯи шикамда фишор зиёд шавад. ҳис мешавад, вале нафароне ки зиёд давида наметавонанд, зону дард доранд ё ки камар дард доранд миён, ҳатман бояд ҳамин намуди велик бисёртар истифода баранд. ин бисёр хуб аст, хуб чарбӣ месӯзонад. ман ҳам муддати тамринам саҳару бега машқ доштам. ним соат саҳару бега ман баъди машқам кардио мекардам. ҳамин великда бисёртар кор мекардам. чарбиём, роғанои бадан, оби бадан ҳамин кардиоми велик бисёртар сӯхт. хуб омода шудем, рафтем барои чемпионати ҷаҳон. кифоя аст, мерем тамринмона шурӯъ мекунем. нафарое ки ба толори варзиш омадан, ҳатман бадани худро ки гарм карданд, шурӯъ мекунад аз қафаси сина. ҳатман бояд айвазни сабук сар кунад, бадана хуб омода кунад, гарм кунад, бадан ба вазни вазнитар омода шавад. ҳозир мо ин ҳараката иҷро мекунем, айвазни сабук гарм мекунем баданро. ҳатман хват ҳама дастҳо рост бошад, як хел гирифта шавад. вақте ки даст камтар каҷала омад, ҳатман травма мегирӣ, мушаки бадан каҷала мешавад. хоб мебардорем, дастҳо рост, фуровардем, нафас мегирем. хоб боло нафас мебарояд ҳатман. хоб ин ҳаракатро як 20 маротиба иҷро мекунад. хоб кор даста вина ки даста қар. хоб 10 маротиба иҷро кунад. 3 4 5 6 7 8 9 10. хубе падходе ки мекунад тӯли 45 секунд то 1 минута метавонад ки дам гирад. дам гирифта ҳамин ҳараката 4 бор иҷро мекунад, 10тагӣ. баъд аз ин мо ҳаракати сари шона мерем. ҳамин ҳараката иҷро мекунем. баъд ин боз зери бағал ҳар як мушаки бадана яктагӣ кор мекунем. хоб рафтем. ин ҳаракат ҳам бисёр ҳаракати муҳим аст дар намуди бадансозӣ. ҳамин ҳаракати сари шонаро мо иҷро мекунем 4 маротиба. ҳамин ҳаракатро 10тагӣ иҷро мекунем. то болои қафаси синаро бояд биёяд, нарасонем. фақат ҳамин ҳаракат ҳаминҷо меравад боло. мерем боло, биё. хоб шид.
این حرکت هم باید هم خیلی رو شود. وقتی که دستو عقیب اومد کرک یک بار کرک وقتی دستو عقیب اومد نه اینجوری رفت این حرکت دوجه نادرست کار نمیکنه سرشونه حتما فشار میاری سرشونه حتما باید دستو این حرکت هم خیلی رو شود. بوزو باید پیش باشه؟ باید پیش باشه خوبه 10 مرتبه اجرا میشه دم گرفته 4 بار همین حرکت رو اجرا میکنم. این حرکت خب چند نمود داره حرکت داره دستو شیراکی خواهد پشتی سر میشه دستوش قپیده قفس سینه پیش میشه با همین حرکت میشه عبرت میخواد این حرکات رو خیلی در آینده بعدی در موشکی که زیر بغل کار میکنی بعد همون رو بعد گفتم بعد میفهمونیم خب باز ما حرکت اجرا میکنیم فقط یک نمودشه برای زیر بغل پیش کار میکنیم آموخته شود خب بالا نگاه میکنیم قفس سینه میان راست میکشیم دستا عقیب نروشه بودن آنه بله بیا خیلی کار کردی بعد حس میکنی زیر بغلت خوب کار میکنه خوبه بهترین حس کردی زیر بغل تا بله خوبه بریم با دیگر درس میریم حرکت بازو کار میکنیم این حرکت دو نموش اجرا میکنیم خب یکمش میریم گانتل разворот بیسپس در پیش بازو کار میکنیم همین حرکت هر دو دستو رو کار میکنیم 10 تا کشید بعد دیم حرکت میریم هر دو دستو یک جویا بیا رفتیم این حرکت با دیگر موشک کار میکنند خب هر یک حرکتی که ما کردیم همش فرقیتی خچه دارد کارکنی خچه دارد یکم حرکتی ما کردیم بیسپس درون بیسپس کار میکند دیم حرکتی ما کردیم دیگر پریپلیچی کار میکند مشت برانخیت مشت بیسپس همینو کار میکند خب این حرکت ها حتما برای پیش بازو فشار خوب داره فایده خوب داره چمپیونات جهان شد در وزن من 15 نفر رقیب داشتم در مدت بگیم 3 ماه من 69 83 کیلو 71 کیلو کردم مسابقه چمپیونات ریسپوبلیکا برآمد کردم بعد 71 کیلو با مسابقه چمپیونات جهان وزن من کم کردم رفتم 69 کیلو رو برآمد کردم در وزن من 15 نفر بود تا رقیب من دونستم که خوب قوی بودن چند کراته چمپیون بودن 3 بار چمپیون یک تاش 2 بار چمپیون آسیا 1 بار چمپیون میر یک تاش 2 بار چمپیون اروپا 1 بار چمپیون آسیا یک تاش ای مالایزیا بود یک تاش ای ماداگاسکار بود همینو رقیبای سخت بودن همین دو تاشم میدونستم که رقیب ما 25 تا سودیا شتگی رقم 191 رقمی ما بود رقم قطعی بعد همین خیلی استودیومو بعد نگاه میکنن استودیو با فرود میکنن بعد من فرود کردم بعد من خیلی 5 کس فرود خیلی آموزشی که پذیرفته کردیم ای همون 15 نفر 5 نفر برای فینال میگیرن دیگراش نمیگذارن میغلطه این 5 کس نمیدونه هیچ که کی گذشتگی بعد آوردن تبلیت سر در تنه دیوار زدن همه خیر رفتن نگاه دارن با ما گفتم چی گپ شده باشم من گذشته باشم نگذشته باشم خیلی نگاه دارم هوش ندارم غلطی دیگه بعد خیلی اومدم دیدم تبلیت سر آخرون که یکم نفر نوعی من استگه گفروف تاجیکستان فینال گفتم فینال گذشتم بعد خیلی با آمادگی خوب دیدم تمرینای خوب کردم غذای خوب خوردم برآمدم برای فینال با خیلی فینال با پذیرفته با همینو با استودیو میبینن معقول شد آمده خیلی برای جایزه سپاری دعوت میکردن آخران نفر من خیلی لیسانس در آمدم ایستادم همینجا آخران بدارم اول مدال قطعی برام آرزو کردم برآمدم جای پنجم سر کردن اعلان کنید ازبکستان گفتم چهارم میشم چی وام خیلی ایستاد گفت جای چهارم ایندیا گفتم سوم میشم چی ایستاد جای سوم مالایزیا گفتم من مالایزیا را بریدم مالایزیا 3 کرات چمپیون گفتم ما دیگه میشم چی
хай истод диюм ҷо Мадагаскар гуфтум май хениго дурам ям касига мондай мегум боварим намесай ки Гафуров Таҷикистан гуфт чемпион золота гуфт ма дига дастбин задам помсиз шидма хезум магас бекунам гуфтум ма чемпион ҷаҳон шидам баъд вақте ки медал овардан дар гардан мондам гимна ки сар додам дига нами ашка ки мерезад дига ҳама маҳкам шудам мегум ма чемпион ҷаҳон шидам. бовар кунед як лаҳза як хотироте ки ира бигем то абад дар хотираи ман мемонам чиза беҳтарин рӯз буд барои ман. Камтар фосила дуртар, хоб дасто ҷамъ, дасто вуй набошад, дасто ҷамъ. Ҳамин ҳаракат вақти поён омад камтарак вуй мешавад, дасто боз. Як фишор меорем, поёнда як пауза мекунем. ҳатман. фосилаи ҳисобан ба чанд сония як 2 сония хуб қапидан. вақте ки ин ҳараката тез иҷро мекунӣ мушак хуб кор намекунад. вақте мушак прокачка мешавад кор намекунад. а вақте оварди фишор оварди як секунд поёнда ки қапидем фишор меора худат ҳис мекунӣ ки мушаки пушти бозур чӣ хел кор кардесай. ҳатман хуб аст ки поёнда як қапидан ҳатман муҳим аст. чӣ қадар вақт лозим омад ки Суҳроб Ғафуров ҳамон орзуе ки дар дил дошт ҳамон амалӣ гардад? ними умри хурмат дар ҳамин спорт варзиш бадансозӣ сарф кардам ки қаҳрамони ҷаҳон шавам. ба ҳамин рӯз ман расидам муддати 20 сол ман тамрин кардам. то ин дам ягон маротиба рафтам барои то ин дам ман соли 2015 чемпионат азия ба шаҳри Точкан шуда рафтам. унҷа ин намуде ки ман боди классик баромад мекардам ҳамин намуд бояд тайёр шуда мерафтам. ман боди спорт атлет рафтам, шортик рафтам, дигар категория рафтам, баромадам баромад кардам. унҷода ҷои 6-ум шидам. баъд мана гуфтанд ки ин бадани ту калон аст, ту бояд ё ки боди билдинг бироӣ ё ки боди классик бироӣ. бадани калона айту барои ин намуд намешавад. соли 2016 чемпионати ҷаҳон Таиланд рафтам. тайёр шидам барои боди классик, ҳамин намуде ки ман тайёр шуда будам. барои ҳамин рафтам унҷа бо ҳамроҳии Хуршед Толибов. вазни ӯ нағалтид. вазни ӯ бояд 65 кило мекард, боди билдинг мебаромад. вазнаш 70 кило буд, вазнаш кам кард, дар уҷа хай рости вазнаш зиёд натонист партофта. баъд вазнаш 67 кило да истод. баъд маслиҳат кардем ки хай биё ҳардумон як давлат набироем, ту спорт физик биро, ман боди классик мебарам Хуршед қади. хай баъд бо маслиҳатҳо ҳамин хел шиду. баъд бо ман боди классик набаромадам, ӯ боди классик баромад, бо ман спорт атлет баромадам, бо уҷа ҷои 4-ум гирифтам. роҳ дода нашидам, омадам, гуфтам охирон сол, ҳамин соли 2021 чӣ шава нашава, ман як бор дигар тайёр мешавам барои боди классик. омодагӣ дидаму барои ман бадан намедонам. ин спорт атлет, спорт физик барои ман намешавад. барои ман баданам хеле калон аст. баъд ман тайёр шидам, омодагӣ хуб дидам, як сол тамрин кардам барои чемпионати ҷаҳон. режими ғизо, хӯрокҳои варзишӣ, витамино, белок, углеводу ҳаминҳоро ҳамаша контрол қапидам. як сол хуб режим гирифтам, хуб тамрин кардам барои чемпионати ҷаҳон. вуй мекунем поёнда, разворот мекунем, рост локтёро бижиқ рафтем. як оп меқапем. оп ду худат ҳис кӣ чӣ хел пушти бозуд кор мекунад. миён ҳамин бояд рост бошад, қафас сина бардошта ин ҳараката кор мекунем. ана ки як бор тез кор кӣ, бе пауза кор кӣ. вақте ихе кор мекунем, ҳис намекунем кор карданашо. ана ки пауза мекунем, кор кардан мегирем, хуб ҳис мекунем ки пушти бозуд чӣ хел кор мекунад. банқати ин ҳаракат трисепс 3 мушак дора. ҳамин мушакҳода хуб фишор меора, ҳардаш кор мекунад. мушаки даруна, мушаки беруна, ҳардаш кор мекунад. ин ҳаракатда ҳаракати хуб аст. ҳаракати барои гарм кардани пушти бозу фоидаи хуб дорад. ин ҳаракатро анами тақрибан инҷа мефурорем боло то охира рост намекунем зонура. вақти то охира ки рост кардем, ҳамин чашкаҳои зонуда фишор меорем. хуб ҳамин ҳаракатро иҷро мекунем. фосила то ҳаминҷа анами тақрибан анами қадар бо обратни мефурорем.
ҳатман нафас вақти бироварданда ин ҳараката 4 маротиба 15тагӣ иҷро мекунем. мушакҳои пресс кор мекунем. дастро боло анами рақам мефуроем шет меем. ҳамин ҳараката 4 маротиба 15тагӣ кор мекунем. баъд бо ҳастаим ҳаракат дигар ҳаракатша мекунем барое ки хато иҷро мекунанд ко ҳамин ҳараката мераванд хоб мераванд поли мефуроянд баъд мехезанд ҳамин ҳараката бисёри баъд то охира мефуроянд ки мехезанд камтар миёнда фишор меорад миёнане ки ҷароҳат меорад. ҳамин ҳаракатро мо иҷро мекунем дуруст шав рафтем. имконопазири ин танҳо сухани баланд аст ки пушти он инсонҳои хурд пинҳон шуданд. қувваи пайдо намуда чизеро тағйир додан барояшон душвортар аз зистан дар ҷаҳони муқаррарист. имконопазирӣ ин факт нест, ин танҳо ақида аст. имконопазирӣ ин ҳукм нест, балки даъват аст. имконопазирӣ имкониятест то худро нишон диҳӣ. ғайриимкон абадӣ будан наметавонад. имконопазирӣ имконпазир аст. мерем бале хубе хуб. дӯстони азиз, ин буд як ҳафтаина машқи мо дар толори ҳарбӣ содиров. таманиёти неки шумо ба мардуми Тоҷикистон ҳамчун қаҳрамони ҷаҳон. таманиёти ман ҳамчун қаҳрамони ҷаҳон, мураббии бадансозӣ, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ оид ба намуди бадансозӣ, боди классик, боди билдинг, пауэрлифтинг гуфтанием ки ҳатман ҳафтада 1-3 маротиба хубуш омадад ба ҳамин варзиши бадансозӣ машғул шаванд. кадом намуди варзише набошад, умуман барои саломатӣ варзиш беҳтарин доруст. хуб аст ки ба варзиш машғул шаванд. то барномаи баъди